азиз, ман инҷо балкони хонаи мо мебошад, ки ман инҷоро холӣ кардам. Ман чизои лишниша гирифтам. Инҷоро насиб боша ремонт мекунам. Чӣ хел ремонт мекунем? Ҳамаша бо ба шумо нишон медиҳем, дӯстони азиз. Чизе ки дар балкон буд, лишни мо хона даровардем. Ана ҳамаша ба шумо нишон медиҳем, дӯстони азиз, ки балкона бинед чӣ хел аст ва чӣ хел мешавад. Ин видеоро ба хотири гирифтаам, ки ремонт чӣ хел мешавад, балкона чӣ хел ремонт кардан дар кор, чӣ хел хай усто бо мекунанд мебинем. Ана ина ман сохтам, ин тапчана ман сохтам, ана леснисаш буд. Аз ба шумо нишон медиҳам, леснисаш буд. Ана ин хел боло мебарад. Инҷа қолин парстагӣ хай хушрӯ буд. Мо рози ҳамаша меканем, инҷоро утеплит мекунем, инҷоро пластика мекунем. Бинем ки чӣ хел хушрӯ метавонад нигаҳ кард шаҳрра бинен азиҷа. Боз ҳамин хели тапчан месозем, фасонтар, хушрӯтар ша. Ана баъд аз инҷо бегаҳиҳо тамошо мекунем, эфир мекунем, наварбардорӣ мекунем, ба шумо нишон медиҳем, дӯстони азиз. Ҳозир ман мемонам полни шаҳрра, шумо тамошо кунед. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ина шаҳри Екатеринбурга. Аз балкони хонаи ман ана михел мебинем. Ин дар рӯз аст, наварбардорӣ дар рӯз кардам. Бинед чӣ хел зебо аст. Боз ман кӯшиш мекунам, ки дар бегоҳӣ ва дар шаб ана михел наварбардорӣ кунам. Шаҳри Екатеринбурга. Аз инҷо ҳатто Висоцкиро мебинем. Висоцки ба фикрам аз инҷо камтар дуртар аст, лекин доме ки баланд аст. Мана Висоцкиам метавонад инқадараш. Бисёр ҷойҳои центра аз инҷо дида мешавад. Камтар ҳавои рӯз безеб аст, ба ҳамин хотир камтар дида мешавад, лекин ана ҳаво ки назд бошад, хеле дур дароз мебинем.